Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз аллакай 1 декабр ҳаво аллакай хунук шуд ва нишон додест ки зимистон ки ма омадем. Як бора ҳаво хунук шуд. Чӣ хеле ки медонистем я ду рӯз пеш ҳаво 22 дараҷа гарм буд. Имрӯз хунук шуда уже ҳама дарора пуше хула хунуки надороя. Анам хеле кӯдак чудака ҳамаша ҳозир дарс кардам. Равшан Искандиёр мондаги тамом. Ина баъде ки дар бораи фабели гап задам, я духтарак мора навист ки апа хусусият ами розыгрышҳое ки байни духтарои фабелик мешава ростай. Мақсад ман ами як бор регистратсия кунам, бор харам, яке розыгрыш дар бирам дига накунам. Мешава ҳам хеле. Ман гуфтам иша ман наметавонам ки дига накуниша медонам ки маҷбурӣ нестай кор дар фабелик. Мақсад шумо метавонед ки ами як бор харен, бинем ки аёташ меброе ё не. Ана баъд фикр кунем ки кор кунам ё не. Барои ҳамин уқа пули калон дар кор нестае шумо барои якум бор кор кардан дар омадан. Тим боли регистратсия бепул, фаҳмондан бепул, ҳама чизаш бепулай. Ина духтарое ки ҳозир мехоҳе кор кардан, мисол шумо да ман Сумана тавзия медам, номероша мемонам дар ҳамҷа, WhatsApp дора, группаи Суман. Инами духтарако розыгрышо мегзаронанд дар командашон. Пешравии нағз кунед, даже путешествия мере қати шавҳартон метавонед, қати ягон фарзандтон. Беҳад чӣ бигӯм кора осон мефаҳмонанда, мисол ҳама ҷош да ёрдам мекунанд, то на чизе нафаҳмиде сари вақт ҷавоб метиҳанд Суманшон. Шумо метавонед инами Суман қати дар алоқа бишавед, мисол бинависеша бигӣ ман мехоҳам кор кардан, заодно чизи дар коритона мехаред, худтона месанҷикани метавонед кор карда ё ки не, ягон чи аз шумо намерава. Ман боварӣ дорам ки шумо шампун, собун, дору, любойхи витамин даже кӯдакотон намехарен ку. Просто амира фабелик харен, я регистратсия кунем ку бинен метавонен ё не. Ман масалан бисёр одаморо медонам ки просто попытка карда якум бор харид кардагиян ва махбусон шуда кора давом додагиян. Насчёти одамковӣ шумо вообще ташвиш нашавед. Суманшон шумо да ёрдам мекунанд ва худтона метавонед ҳеҷ наздиктона ягон духтаротона бинависен, ном навис кунед, мисол регистратсия кунед, кора до каса пеш бубарен, шавҳартона метавонед ном навис кунед. Ба ҳамин хотир агар ки кор дар фабелик шумода интересный боша ва просто харид карда санҷиданӣ боше ки метавонед ё не, инами рақамаи Суманда бинависен. Духтараки беҳад хубай, ҳама кора шумода нишон медиҳад, ёд медиҳад. рӯи миллион видеокунӣ рафтаиста нигоҳ кунед. Короче шумо гуфтед ки апа хусусият кӯдакоту заҳад ина мирам нав саҳар вақти чойхӯрӣ пушонем ҳавлин бозикунӣ рафтагия. На ту дар ягон ҷои хокӣ кор кардӣ, омадӣ пул кор кардӣ, чӣ кор кардӣ? Ай куҷо омадӣ? Бо тавар гирифтӣ? Чӣ кор кардӣ? Биби бина давланеш бихеза. Биби омад нумерат. Иҷа биё. Биби кӯтак шуда. Бинам биби кӯтак шугида бина. Яби чӣ хел тоза карда кӯтак шугида. Хока. Ами сар нафшондам ами изор кардара. Барои хона барои. Аз дар берун карда шавад. Маша? Маша? Бигир афча я бор би. Фих када. Наёя вообще хонаи бай афтуш. Хоб холи дар ихтиёри мо. Имрӯз тамошобинои азиз экрани ман тоҷиги ё тиризои мурод би экрани мане ҳати ҳама буда ки майда кимом ирахтам ба раста сарпаскунӣ баром фаромарза барое ки тоира зада наброри намерава. Автобус як даштем очам дар хона бира кӯдакот дар калуш хар мега оча намепӯшад мепӯшад тапчика нагардам борон мешаваи дар ҳаёти маҳалла хушмонта мефурем дар корвон. Баъдан бояд пули интернета бисборум 500 сомон. Рухшон хая 150 сом дода халаи ма хая 150 сом метам. Биам шама 170 сом метам 4 рӯз мебара.
ана 150 сум метон гуфт 350 дига шриқ шуди реклама датило фармарз аз мебарам местпора баъд бо нақша дурум як ҷода исфандиёра сексияи ҳами варзиши да бисборон амҷа рафтам дар кор фаромарза қатим барои чӣ бурдистам ки фаромарз бара биёрашам дига ҳозирашда ҳам каплан бохай дар рафти чӣ мебинен дар рафти видео мебинен ки мо куҷо рафтем чӣ кор кардем аз мега оча калуш якҷо мехаридаи гармиёли калуш наомада мега ягон казади дести калуш пӯшидаги бибида фарқш нест гармия чия калуша бояд бихари биёри нишонашти ман мега ман бирам бихарам агар нахарим худаш мега калуша мехарам вали микофтам дар кор калуша хайба наём мегем ки оли сезони калуш нашида дера омадем чи ҳама магазино махкам шудестия ду се наметавонам чикор успед мек действительно ку калуш ай мода рафтаем мумкин неста инҷо пури ё бозор тамом шуда мо дери баъд омадем ой ман бирам бигум калуш неста бимега чӣ қадар бозори калуш набуд ай бефоида фуромадем қадар дига рафтан шабу автобус молиаму пробка дар поёнай ғайри калуш бо мо бояд китоби санъат ва меҳнат барои шараф бихарам фақат ҳамун рӯзи дарс санъат ва меҳнат шавад ой ман китоб надорам анакози китоб дар куҷо мефурӯхта бошанд намедонам ки дар берун намедон надора ҳамун рӯз шава ғамуш мегира ро распаковка дара қалам 10 сомона 7 сомон да метон гуфт хай додемш ака нигоҳ кунед раскраска гудакода гирифта майдакода фаромарз ёша биги ами китоба нишон тим духтаро китоби санъат ва меҳнат харовиша бине мегӯ ки дафтари общ тетради даже даврае ки мо мактаб мехондем мебида гисисе санъат ва меҳнате ки ҳамин дафтар даже ранги ами общ тетрад неста мегӯм чанд сум аст 30 сумира 40 сум мефурӯшанд 30 сум бафтам ки чӣ номушче ана чӣ ҳамира короче арзон гуфтам 25 сум 28 сум ахир 28 сум дод китоб чанд варақ дорам ман намедонам ки иқа хароба дафтар барина хай халос шидем оли бо туғри бигира ефтем исида духтаромаш моро ҷумъаи сиёҳ гуфтам ми точко ира ҷумъаи сафед перевод карда будиям милана мо дада скидка буда чӣ ақли ман вай ҷумъаи сиёҳ перевод карда машиналне ман намедонам да неки точко донистем чёрная белая окна пепсико да пеши оперкарам ёлкарам мондесиян хайна ирӯз уже 29 тачбама подписаться подписаться ай чёрный бё тез гузарем ай чёрный порни каналотон мекне чӣ шавем 100 000 шавем ҳамун кнопкаи серебряныра бигирем даша да сигналанте мегзарем ина ана кнопкаи серебряныра гирем боҷа навами сигнал додестам дафтаретес гузар ана иҷора мечаи чиёша чика дестиян бози чиёша мондестиян ҷарчӯ хел кадян дуртонае қалбам ҳофизашам бо як аста хосияти ранги мавзӯъ на ҳамакораи хай зиндагида значит ман ҳамхелӣ будам неки ман намедонам ки ман бо чӣ кора будам аз соли ман ютуб омадам вуруди би ман ягон кор сар накардам аз соле ки ман ютуб даем вақте ки официально корои давлатиро ман тамом кардам а европа омадам ман дига ягон хебгум кори бизнес ягон чичу ҳа усумерем охо ягон кори дигар накардам ман намедонам кадом корда ва ҳама кора бошам ман ҳамин дастамчи интернет кор кардастам ютубам хали чизо вроде бизнес да нагзашта будам
ёки дузандагӣ накарда будем. Чӣ коро дар назар дорам ман намедонам. Агар Фаберлика буга Фаберлик реклама мекунам ман. Агар Вал бириса буга реклама. Ба ман нависем охир шумо рекламаро нафаҳмед. Нависта на хандонди нависта. Ҳар як гапе ки ман мегӯм рекламаи май эффекти реклама бояд ҳамохел боша ки ҳар як нафар ҷалб карда шава, ҳар як кас фораша ҳамин кор. Бояд аз сидқи дил гап занӣ. Ихе не ки духтаро кадоми дар кор айна номерои Мадина, Парвина, Сафина бинависешон кора ёд метиҳанд то ноилик мегиред. То бояд аз таҳти дил нақл кунӣ. У бифаҳма ки чӣ гапа реально дар дунияму. Ина ман реклама мегирам ку ман духтароро мегӯм ки ман пешакӣ менависамтон мегӯм мара бигӯен чӣ гапай дар Фаберлик бар наздики скидкаи ваяй пятницаи чияй. Манам хеле барои ҳамин ҳамакорагӣ мара нависе ку ман чӣ кор гирифтам ай омаданом. Не ай мисоле ки шумо мара дар ютуб мебинед ман чӣ кор кардагим. Чӣ ягон профессияи дигар нишон додагим ай худ кардагим ё ки не. Рози ман фақат ютуб конкурсои ютубум инам хали чизо қати отдельно ягон самти дигар нагзаштам нарафтам. Чанд рӯз подряд видеои ман полни дар берун шидестай. Намедонам ки чӣ гапай ки мо фақат берун проблемаҳо қати биромадаистем. Агар ман чанд видеое ки бояд бишинем шуморо нақл кунам дорам вақт надорам ки ман барои сёмка кунам. Ина бо майда ашан омадем. Айҷа алиф мешуда ки пули ҳамун интернета спорему наравем офисаш ба анҷая обедай ужина ман уже намедонам обед накардагиама завтрак карда буде. Чӣ чой адам кард наомади кофе сосиска пухто. Чой қоқ набуд. Чива набуд Фармаз? Дурӯғ нагӯ. Дар дури шкаф ҳастай хиш набуд рафта ва як кухни морозилник овардам. Бо чое ки дина оварди ку чам дуд. Фар амраш далай треза мондаги буд. Агар не чой ҳаст ана лави треза қинай рафтанд подписчико чой қоқа овардан ки бихӯри. Ама сари оби тушомадаги дам кардем ки қатиёчам кофе мехӯрем. Ҳама завтрак кардем. Навози обед мекунем. Бо ягон чӣ мегирем ба меерем. Ҳар сол ку дар ин сезон дар иҷа чӣ бидахе. Мошин фаромаст. Мошини падарка буд чӯ та ҳиц дафъа билан суст. Мошин пошин нест. Фаромаш заказ кардем бургер, пайда двойной, картошка, чай, ҷада пицца. Ман ролл заказ кардам. Подписчик ма дидам дар иҷа. Дина гуфтанӣ будам ки Дина был мой день да ёвар да сиёма чанд подписчикора дидем. Даже подписчикои Дилафруза очаи Дилафрузен очаи Дилафрузен қати машабли баса мега рӯзи шумо буда гуфтам ҳо фармош захири рӯи кардам гафту бар накашт. Ами тайёр мекунам ку я чиш нест. Овушкани мегӯм. Подписчико бенгалски як ни биромадай. 5 дона 6 сум. Ясман қимат да я дона. Я та хардем кудакора девонахем. Бачо куну дай кризис ма кор бипишак намехарам. Нун бихра. Шоколадои тоҷики духтаро 44 сомону 80 дирами. Ишдадро чормағз дошта. Уш олуча, уш хурмо дар шоколад, уш зардолу, уш олу. Интересно, ба маза буша. Ма метарсим буда рӯз чирвичок набоша. Зирк не зира. Зирк муч. Приправа ма фақат на костичкира наз мебинам ба маза мекунада шурбои фача. Ая ни мегирам. Байна има гирифтам партуфтаги деҷа буд ба маза гирифтам ки не сабзавотӣ буда. Авқот бемазара ба маза намекунад. Бора распаковка дар ҳамин магазин шавад чӣ гирифтам? Меренга зефир. Айнами
چویم خیلی میخردیم. گرمانیم خوبامازا بود. یورو بود یا یورو بود. یک میره نمیدونم نموش چیه کمیک ننیره. Короче, манго 74 сомон. О май гад. Подписчику чи мармеладои тоҷикиро бинед. Хирсакҳои ситруси навин шо. Асал. Чӣ хеле бамазза шуд, интересно. Чанд сум биден хирсакҳои ситруси? 1 сомон 6 дирам. Роб мехарем гудаку бучашани мармеладои тоҷикиро. Боно мошон зурда хирсакҳои ситруси. Фармош қадима диёна мешавад. Ваҳид кани либосу кани чика тоҷикский шадем узбекский. Овшида рафта. Ҳамаи овшида. Вай мамурам. Кime xaridam o'sha yura? Chipiyam figura yo'tashga. Men xaridam tamomina. Shokolad, mashalayda и всё diga. Ichi panch qilcha, cho'r qilcha. Xali xrust. Isfandura o'shanda itawo nima qachiz. Подписчику ирузам шавшуд мода берунек сахова дарасе ма кшав чихим саат 6 десе уже никтори касача и махкама уҷа чӣ гирифтани бим гӯшти мурғ махкама ай покизаи хеле яхи замороженный нева шруга кайфум ма ки свежий хас ҳавас китайский японский мегирем мерем